оиди визаи корӣ барои сафар кардан. ҳар як нафаре ки мехоҳад визаи кории Кореяро дастрас бикунад, аз ида зиёд намешавад, ман фикр мекунам. ҳозираш дар ин қонун қабул шудагӣ нестай. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз ва гиромиқадр, оиди визаи корӣ имрӯз суҳбат мекунем. Дар видео ҳатман лайк монед ва тамошо кунед бо диққат. Аввалан хотиррасонтон мекунам ки дар комментарияи ҳамин видео як номери WhatsApp закрипит кардагиай. Нафарҳое ки мехоҳед дастгирӣ кардани мора дар ҳамун номери WhatsApp будроен, просто салом бинависен. Ман аз ҳамаи шумо миннатдор мешавам. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. Чӣ хеле ки мо ваъда кардагӣ будем ки аз иҷа пас каму беш дар бораи қонунҳои нав дар тарафҳои Европа, яъне ки ғайр аз Федератсияи Русия, дар дигар давлатҳое ки тоҷикҳо қарор дорану кор мекунанд, мо гуфтем ки дар ин паҳлӯҳорам дигар кам-кам видео мекунем. Хоб, тамошобинони азизу гиромиқадр, имрӯза видеои мо оиди визаи корӣ барои сафар кардан ба Кореяи Ҷанубӣ. Чӣ хеле ки медонем, ҷумҳурии Тоҷикистон бо Кореяи Ҷанубӣ созишнома аллакай баста кардагӣ ҳастай. Оиди додани ана ҳамин визаи корӣ барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ карда, аз соли 2025 шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд ки соҳиби визаи корӣ дар Корея бошаванд. Яъне ки визаи кориро вақте ки шумо дастрас карден, баъдан метавонед ки дар Корея рафта кору фаъолият кунед. Аввалан оиди дастрас намудани виза ба шумо чӣ дар кор мешавад? Хоб, ишам мефаҳмонем озӣ. Ҳар як нафаре ки мехоҳад визаи кории Кореяро дастрас бикунад, бояд ки ҳадди аққал каму беш забони корейскиро бидонад. Мисол мегирем, агар ҳамон лаҳҷаи осону суханҳои осоне ки ҳаррӯза истифода мебаранд дар корӣ мебошад, бояд ҳадди аққал ана ҳамин чизора бо кореягӣ шумо бидонед. Ва барои курсҳои Кореяро хондан шумо метавонед ки бо тариқи ройгон рафта дар донишгоҳи аграрии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе муроҷиат кунед. уҷада дарсҳои корейскиро ҳозир бепул кардагӣ ҳастанд. Ва вақте ки шумо виза мегиред, аввалан аз шумо имтиҳон мегиранд, баъдан ширкатҳое ки аз Корея мебиёяд, ана ҳамун ширкатҳо аз имтиҳоншон ки шумо гузаштен, гирифта шуморо ба Корея мебаранд. дар уҷа ба ҷои кор таъмин мекунанд, ба ҷои хоб таъмин мекунанд ва маоши хуба пешкаши шумо мекунанд. ин мавзӯи мо буд дар ҳолате ки шумо мехоҳед ба Корея барои кор биред. аз соли 2025 шурӯъ карда визаи корӣ ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дода мешавад. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат бошед. дар ҳамин ҷо як каса барои шумо тавсия метиҳем ки проверкаи запрето мекунад, яъне шумо ай Россия запрет доред ё ки не, ё ки регистратсияҳои шумо дар база дани Россия ҳаст ё ки не. шумо дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, проверка мекунад ва ҷавобша барои шумо мега. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, номери WhatsApp мегӣ. дар уҷа бинависем чӣ гап мешавад? ҳеҷ чӣ гап намешавад, бародарои азиз. он номере ки WhatsApp дар комментария закрипит кардагиай, ура бидроед дар онҷа як салом бинависен, баъд информатсияи праш меравад. як ҳасти дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, барои чӣ ҳамин мардбачаҳои тоҷик ин қадар аз хизмат метарсанд? бояд мо хизмати ватан модар кунем. бале, бародари азиз, дуруст қайд кардӣ. доим морам дар видеоҳомон даъват мекунем аз ҷавонон ки рафта хизмати ватан модар кунанд, чунки мову шумо агар ватани худмона ҳифз ва ҳимоят накунем, ягон миллати дигар омада дар ватани мо хизмат намекунад ва ватани моро ҳимоя намекунад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, чӣ ҳол доред? Созен хубен ака? Падар модар ҳама тарафа хубен? ман 24 май Тоҷикистон мерам. да кӯдак дорам, фамилияҳошон дигай, да номи хидмай мебаранд хизмат. шукронаи худованд, соҳ саломат ҳастем бародари азиз. раҳмат барои аҳволпурсӣ карданат. дар ҳолате ки шумо ду фарзанд дошта бошед ва ба номи худтон бошанд, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, ман дар Сахарова супоридум патента. экзамен ғалт дидам, дар берун дуровардам, сертификата қабул кардам. вақти патентдиҳӣ ҳамун нест мега экзаменот. патент тайёр дар Сахарова. ҳозир Тоҷикистон рафта метавонам бе ягон проблема. баъди 3 моҳ питерамон патент спорида мешуда бошад. илтимос ҷавоб гӯед. патенти шумо агар ки ҳозир тайёр бошад, чӣ хеле ки худтон гуфтесен,
ва муқаррар кардагӣ бошанд ба номи шумо ҳамин ҳуҷҷатаву шумо нагирен ша мисол тӯли якчанд вақт бигзара ва мисол и патента бо бигиранд аннулировать кунанд. вақте ки патента аннулировать кардан шумо то муддати 1 сола наметавонед ки аз сари нав патент бисупоред. Максим нависондай: илтимос мардума фиреб накун. мо чӣ фиреб кардем? Дар назари ту чӣ фиреб метова? Дурӯғ гуфтан дар назари шумо чӣ метова? фикр мекунам ки аз ида барномаҳои хуб ва правилни ва гапҳои фоидаовар аз ида зиёд намешава. Ман фикр мекунам баъзе ту мафкура дар чиво пастае ки намедонам шумо дига хубиву сухани хуб чиро дар назар доред. Баъзе нафарат як кас нависондаи чанд фоиз шид пур шид хизмат. даъваткунӣ ба хизмат фоизш то имрӯза бигем 70% шидагӣ дар сар то сари ҷумҳурӣ. як каси дигар нависондаи ака чӣ барқ лағв шуд мегӣ бифаҳмон. яъне ки мо лимити барқа дар назар доштем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон муовини раиси барқи тоҷик қайд карда гуфт ки тамоми аму лимитҳои барқие ки буд аз байн бурда шуданд. як кас нависондаи салом ака меган патент дар Россия. як патент дар ҳамаи шаҳрҳош кор метавад. ҳозираш дар ин қонун қабул шидагӣ нестай ва тағйирот пешниҳод шидагӣ бояд ки қабул шавад. як кас нависондаи акаи Сорбон бас кун хабарҳои фаврита. як гапа ҳаматон мегин. канали мо ҳамин қадар вазифа дорад ки барномаҳои ҳуқуқӣ пешкаш кунад. дар канали мо ягон базму шодӣ ва рақсу бозӣ нестае ки мо бигем хай биё дар ин масъала видео накунем дар дигар тарафаш бигзарем. як кас нависонда: ассалому алайкум акаҷон, ман мухлиси худат ҳастам. дар бораи амнистия дар Тоҷикистон гап занед. баъд бигем дар бораи кадом статьяҳо амнистия мешавад. ин чиз аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасдиқ мешавад ва ҳозир ки тасдиқ шидагӣ нестай мо аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметонем. хоб тамошобинони азиз ва гиромиқадр, ба ҳамин навори имрӯзаи худмона ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.